салом алейкум дӯстони азиз. ҳоло ман дар ютуб барномаи чақчақи Рустам Ашуровро тамошо кардам. Хеле хуб. Ва дар ин барнома атрофи номи ман сухан рафт. Рости ман бетараф истода натонистам. Ин видео махсус барои туст ошно. Ту дар ин барнома мардонаво рафтор накардӣ, мисли зан ғайбат кардӣ, маро таҳқир кардӣ ва ба иззати нафси ман хуб ба как расидӣ. хуб, гуфтӣ ки Сабринаи Назрӣ ки аст, чӣ кора аст, подписчиконаш накрут. ё мебиёӣ дар барнома иштирок мекунӣ, ё ин ки дар суд вомехӯрем ва шояд ки тамоми ҳаёт Сабринаи Назрӣ дар хотираи ту нақш офарад. ташаккури зиёд ба апаҷонам Фирӯза ва дӯстонам Рафаэлу Сулаймон барои тарафдориву дастгирӣ. хуб ошно, ҳамин қадарашро ба ту мегӯям ки аввалин дараҷа ман инсон ҳастам, баъдан шахсият, боз журналист ва дигар маълумотҳои иловагиро ман дар барнома ба ту мегӯям. дар биёбон мисли шеру, дар сафар мардона бош, шеваи мардӣ надорӣ, мисли зан дар хона бош. Ну, я вижу опять этот разврат, опять этот пафос, опять эти разрекламированные, накрученные куклы вокруг. И он это показывает. Да, вокруг, вот, что он снимает вот эту публику. Кто там? Имена. Давайте Сабринаи Назрӣ даже далеко ходить не надо, давайте. Там много кадров я видел, по-моему, с ней у тебя. В Инстаграме просто часто. Не знаю, по-моему, в Ютубе это видел.